ҳамда салом бародаро, хуш омадем ба канали SM Шарипов ва бо шумо ҳастам ман Муҳаммад Шарипов ва имрӯз видео мешавад дар бораи катер. Агар видеои пешинаи маро тамошо карда бошед, ман як видео карда будам абзори 07, абзори Волга чихел i0, ай каркаси холӣ ам мошина мақсад чихел кадаги буд. И катер мисол иам ҳаме хеле i0 ҳами бародаро худчон сохтагиян. мо ози қатъи ҳами бародаре ки ҳами катера сохтагия суҳбат мекунем. Погиза хартез каша мега ки чихел шидагия, чихел шидагӣ неста, чихел тайёр кардан, чихел ҳами идея дар саршон зад ҳамаша ва заодно шумо дар видео ходира мебинед, чихел мерава, чихел намерава, ай дрон снимат мекунем, ҳама тарафа погиза шумо мебинед. Салом алейкум бародар Собир, як бор дига. Агар ки шумо бихоҳед дар бурди ҷанговар бозинга расумкор кунед, шумо ин корро ба ссилкаи дар комментария закрепи шуда метавонед анҷом битен. Ва агар ки шумо бихоҳед бонус ба даст биёред, ин корро ба промокоди канал метавонед анҷом битен. То 6500 рубла метавонед бонус ба даст биёред. ҳам промокод, ҳам ссилка дар якум комментария закрепи шудагиа. Так, хуш. Савол ҳами хелае ки худи идеяи ҳами катер дар сартон чӣ хезад ва чӣ хешид ки шумо фикр кардем ки биё як катер месозем? Просто як рӯз рафтем, ҳами хела беоб дам, хе бачаҳо қатъиям касаб дем. Идея ҳами хе спонтанно меган, мисол чтоб гуфтем ки мо метонем ҳами катер бисозем да, чтоб дуниёда нормально шурӯъ бирем. Идея бигем худаш яке пайдо шида. Мо ай аввал хе ай пеш бигем хе фикр надоштем ки мо ягон вақт катер месозем. Хе дур дароз нақша кашидагӣ набудем, не? Вообще тамоман дур дароз нақша кашидагӣ набудем. Дар муддати чанд қа бигем, хай як 6-7 моҳда ҳами хел да проект мона, баъд мо реализовать кардем ки што мо амира тайёрем, можна ки мо амира тайёр кунем бисозем. Худи тайёр кардани ҳамин мисол i0 ай проекта сар кардан то уже мисол нахаду шидана чанд қадар вақт кашидагӣ? Ҳами i0 ай аввале ки мо кора сар кардем то ахири ҳами кора 3 моҳ давом кард. Хай бо чанд мушкилиҳо шидак даи мо, ба ин ки мо ягон таҷрибаи корӣ дар ин соҳа надоштем ки мо пешакӣ фаҳмем ки на иш мисоли хе мешава. Якум бор якум ҳам кормон ҳами хе мисол ин проекта ҳами 3 моҳ муддати 3 моҳда мо давом кардем корем. Як савол дига фақат не ки честни. Ҳамира проектча чиста ай сари хитон буд, хитон каштан ё ки проектча мисол ягон чизи тайёр интер ягон ҷо гирифтем. Проекта мо харидем. Шабакаи интернети мо проектча харидем. Пешакӣ тайёрӣ дидем, што мода чӣ инструмент мерава, чӣ мисол маҳсулотҳо дар кор мешава. Баъд мо проекта сар кардем. Чиз маҳсулоти чизи рафтагият масад ай ҷиҳати запчасташ, ай ҷиҳати обшивкаи берунаш ҳамаша ҳамин чизи Тоҷикистон хумона, мисол ай хориҷи ягон чиз заказ кардагӣ нестем? Бисёр маҳсулоташ ай хориҷа мо овардагем. Иҷа фақат каркасе ки мо амира тайёр кардагем, каркасша фанери қават ба қават меган, FSF меган ак русӣ хати. Фақат ҳами фанерша мо ҳами дохили ҷумҳурии худмон гирифтем. Стекламат меган, стеклаткань меган, эпоксидни клей, пластике ки ҳамида мисол қавати болоиш да мерава. Ёра ҳамаша шаҳри Москва заказ кардем овардану, баъд шаҳри Хитой. Чиш мотор чӣ хеле? Моторе ки мо даи часпондагем, мотори 30 қувваи асп ай. Қувваи асп чанд қа бештар боша, бо ҳам қадар суръаташ хубтар мешава. Ай ҳисобе ки худмонда бо мегӯм ки дастрас нест ин хе чизо, мисол катеру, мотору, мисол ҳамин ма чизош, запчастои ҳамин бигем. Сабаби ноёфт камбуд будани ҳамин мо ҳамин мотори 30 задем ша. Ки мода ҳаст да, каму беш ҳаст ай ҳамин моторо. Ояндада мо ира бояд ки мотори баландтар занем ша, яъне ки ай 50 қувваи асп боло бояд ҳамида мо бояд бичаспонем. Хай оянда бо мебинем ак масъалаи моторш хати. Сӯзишворӣ чи ай ва расходуш агар ки санҷидагӣ бошен чӣ хеле? Ҳозир дар ҳами моторе ки мо мондагӣ меравем, сӯзишвориш обычни бензин 92, мотори духтак не барои мисол масла мардилаш мешавад, мисол дар 20 литр 1 литр масла расход мешава. Расходаш соат қатъи ҳисоб меша дар унёбда, дар 1 соат тақрибан 10 литр расход мешава. Суръати ҳаракаташ бошад 20-25 километр соат. Но ира уже оянда уже бо мошинтар кардан да? Бале, ак оянда оли имсол насиб ак имсол мо ба нақша гирифтагем ки яъне мотори машине ки мисол даступне худмона ҳастай дар ҳамин катер часпони мисол барое ки қувваи асп қувваи кашиши зиёд мешава. ҳамин сабаб оли мо ҳами фикр даем, ҳами нақша дем ки ҳамин сол мо бояд мотори мошин часпонемш. Ду саволи дига, ягон кас оё дар ҳамин кор шуморо спонсорӣ кардагиай ва саволи дига ки чанд кас дар ҳамин кор даст задагиай? Дар ин кор моро ягон спонсорӣ кардагӣ нест. Чизе ки ҳаст, че ки расход шидагиай, ҳамаш ҳисоби худмон расход шидагиай. Ман худам ва як бародари дигармон, дӯсти беҳтаринмон
ҳамин нақшаро мо ҳамаша ба охир расондагем. Аробае ки мекаша мебараша мисол дар роҳ барои бурда овардан аробааша бошад, дигари дустмон сар мехча гузоштагиай ҳамуро полностью тайёр кардаги одам мисол додагиай мира. Айҷати финансовӣ чанд чӣ қадар маблағ аяму аввал то охира то аробаш то ҳамаша чанд қадар расход шудаги? Фақат финанс, фақат расходи маҳсулот беғарз мисол мо шумо усто худтон будену? Худмон аки усто фақат маҳсулоташда тақрибан аки мубайн гирем 50,000 сомон рафтагиай. Тақрибан 50,000 сомон. На камай 50,000 сомон дар инҷа расход шудагиай. Чӣ бифаҳмем масалан агар амира мисол ягон устора медодем ягон чира медодем агар мекардам примерно чанд сум мешид метавонӣ гуфта? Агар усто меши мисол устое ки ба кала мегирифт мумкин ай дасташ меомад ами корда мумкин ки 70 ё 80,000 сомон да амира мора тайёр кардам медода. Ҳамин намуд ҳамин хел вайш қати ҳамин хел технически характеристика қати агар бихарем масалан хел катира او چند سوم است؟ سوالی بهترین دادن شهر در جمهوری خودمون مثال نیست اگر خیلی مثال کاتر یا کی لودکا مایدا کالون من زواد دامگه میشه نیست تمام نیست امی حساب دیگه شهرها که ما میورن نرخشون به حد قیمت یعنی ایدا مایدا شایدا مثال خیلی چیگه مایدای مثال به موتور به چیش تقریبا 100,000 سوم نرخش سر میشه امی پروژه مود که هستی دیگه دولت‌ها دو دیدیم شبکه اینترنت دا تقریبا 1 میلیون روسی نرخ دارد. خیلی تو خودمون آورده و مثال راه رو همش ده و فیلم که خیلی مبلغ میشه. تصور کنید که شما را 50 خیلی سوم است اگر استو کنه 120,000. خیلی خیلی گیره میشه 120. مثال اگر استو کنه مثال 100 تی خیلی میشه. اختون کردیم پروستا 50,000 سوم ده چیزی چند قا گفتین قریب 1 میلیون زیاد میشه. 1 میلیون روسی گیم خیلی میشه سر میشه به آوردن و به دیگر به دکمنت بدید. یک سوالی دیگه ما در پروستا خم در اینترنت خیلی نیست شما پروستا برای زاوق خطون کردین پروستا خطون در پاکایفو اگر آدمی پیدا شود که مثلا اگر بگم ما شما رو فینانسیر واد میکنیم همین کارو ما هوی میکنیم جوش چه شما بگیرین پیش برین آدم بیارین مثلا چیکنین بسازین برای پروداژ برای پیشروی مثلا چی میکنین همین کار دا چی میگوید خیلی دای کار اولش کی ایرا چیستا ای زاوقی خودمون ما ایرا تیار کردیم برای مثال خیلی برای ماسه پرویزوست مثال همه در دسترس شوه چه که نیست در دولت خودمون اگر سپانسری کنن بله مثال شرط شرایط مثال هست اول البته چی بانه مثال دستی ما میای میکر ما ایرا یکم شکی ما تیار کردیم فکر میکنیم که دیگه پروژه‌اش دا نه تنها این نمود کاتر بسیار نمود پروژه‌های دیگر هست که فکر میکنم که دست ما زود میاد همین کارو خیلی بهتره میشه تصور که کاتر استیصال تاجیکستان زور میشه خودمون دا بسیار اوبانبورها بسیار مثال دریای نورک دریای وحش مثال گسی نورک دا مثال طرف سوق گیریم اونجا اوبانبورش بسیار همین چیز خود مونده نیست ما اهمیت دادم پیش امیر ساختن ما اول کمتر گفتیم همه جوره که مثال هست خونده همین چیزی که مثال ما خریم یا که جای تایر میکردگی همین کاتر نیافتیم در یگان جا نیافتیم کدامش همه بینیم مثال فروش داستان نرخی به حد گران نرخ دارن و دیمش که با خواستی خود با تابی خودی آدم نیست مثال پارازمیر مثال مایدا و کالون و چند آدم و چخیل باشد نیست همین چیز دو سوال با همین ما فکر میکنم که بعد به انجام میرسونیم سوالی یکم که گروزاپادیوم یعنی چند قدره و چند قدر آدم جا میشه و سوال دیم که اگر که من اینجا دوستم 20 جای هست که آدما میتونن بیان دم بگیرن اگر یگون کس اومد مثال میتونه کمی را ارنده گیرن مقصد استراحت کنن بله سوال بهترین در بورش خاراکتریستیکی که ولی در بورش خیلی نگفته بودم میگم خاراکتریستیکی همین خیلی است که وزنش یک موک ایرا کیلو نکشیدیم پروژهش دامی چیزی که ما با نقشه خودش بودگی ما تیار کردیم وزن به موتور بودنش 650 700 کیلو میشه گروزاپادیوم نستش باشد تو 800 کیلو یعنی که یا برابر خودش آزاد میبرداره خیلی صورت شکل صورتی زایست دوجای موتور میکنه موتور چند
бақувват боша, ҳамон қадр нағз мерава. ҷойи нишаст, фақат ҷойи нишасти ҳамин то 7 одам озод метавона ки дохил шуда шина. Мисол беросто хайна ҷайоли бо кадрда нишон метен, дохил бо каюта мешавад. Каюташ яъне дарозиш 2 метр ба 1 метр озод мисол мешини, чихеле ки фора дурунаш ранги хонача бигем тайёр карда. Истироҳат мекунад. Истироҳати хуб нағз барои истироҳати оилавӣ беҳад нағз ай. Ва барое ки одамое ки мисол меам хоҳанд биён мисол барои тамошо, барои сайргашт, чӣ бане мо на танҳо барои хидмат кардем, барои тамоми халқ кардем ки мисол биён бинанд ҳақиқатан ай дасти мо ҳам меоями кор, мо ҳам метонем. Мақсад агар хоҳиш дошта бошанд, ай пешоли фасли тобистон бисёр ҳаво гарм дар лаб ё сайру гашт ҳамаш хати марҳамат. Ки суроғаша чихе мисол ягон одам хоҳишманд боша, агар суроғара мисол точне ки чихе биён шуморо биёван ай ки ҷо биёван кадом территория меоян. Шаҳри Норак автовокзал касе ки собир бига ба фикрам ки ҳама меоваш. Ягон номер ягон дани мемонем еси. Да номер мемонем бале. Баъд шабакаи интернети Сомотиҷи дам ҳамаша мондагем барои сайри гашти одамо, барои фурӯш, барои ҳамаш мондагем. Кстати мефурӯша агар Фурӯшдам ҳаст, бале фурӯш ай кадом мисол мо фурӯшдам мондагем ки мехоҳем ки айда бо калонтар бисёр дигар намуд проектша ёфтагем ҳаст, дастрас ҳаст ай проект беҳтарша бокунем да калонша кунем. Пеши худ монда мо ҳамун цел мондем ки мо метонем ки айда нағзтарша бо тайёр кунем. На танҳо як намуд, бо 2-3 намуд мисол мо тайёр кунем да. Барои чанд намуд сай мисол болошӯй боша ёки маҳкам боша, чанд намудш. Ай мисобе ки хай барои ҳама ин маблағ дар кор, барои фурӯш намондем ки марҳамат касе ки харидор шавад, фурӯшда ҳаст ва барои оянда проекте ки мо дорем бо иншоалло ки бо мебинем. Кай Сомотиҷда мондагия ку нархш аст ба фикрам. Нархш мондагия ё ҳамунҷа касе дара шу нағз мебина вале. Так хай бародаро ма номерро мемонам дар болои экран. Мисол ягон кас ки агар бихоҳад ҳамсӯҳбат шам, бихоҳад аренда бигирад ё ки бихараш метавонен алоқа кунен. Хеле шахтон медонед қатъиян бародар масъал чӣ хел маслиҳат мекунем. Хай бародаро инами хел катер, инами хел мисол мақсади ҳамин ролик чӣ ай ки чӣ хел бугумда Тоҷикистона мисол халқи тоҷика бале беҳтарин одамо дора, беҳтарин чизо гузаштагиош ҳам то ҳозираш ҳам кам одам медонад ки ҳамин хел тоҷик мисол одами баҳунар дора, одами ҳунарманд дора ки даже ин хел чизоро месозад. Ай чӣ хотир? То есть ки ҳастай но намедонам ба хотире ки мо нишон наметем. Агар як одамам агар як чикна бихеза нишон бита хидча нишон додеса. Бародаро ин хид нишонти нест, да дигар ҷо одам сатил месоза нишон мета ки ман сатил сохтам. Ман фикр мекунам ки нишон додан накора касе ки мисол ҳам ягон ҳунар дора, ин хел чизо сохта метавона. Мада муроҷиат кунен, мерам ай пеш мебинам, ба навор мегирем ва одамое ки мисол барои сирини производство ва масад метавонанд спонсорӣ кунанд. Як бизнес идеяи тайёр, ино агар рози ма бутонам, инам як бизнес идеяи тайёр ай. Сирини производствоаш мекунӣ нест ҳамин чиз. Тоҷикистон давлати сайёҳӣ ай. Мегиранд, миёй дар инҷа масад иштиёк мешавад, барои международни продажа ҳам мешавад. Так что бародаро фикротно дар комментария бинависен, и бародар да барори кор мехоҳем дар катери дигариш. Агар дидим шакат калонтарак ҳатман меем бо ҳам хел видео мекунем. Ҳамон да хайр то видеоҳои оянда.